салом дӯстони азиз, гуфтум имрӯз дар бораи вилка ба шумо бафаҳмонам ки яхе вилкое ки дар розетка мисол сахташ мекунен, кашидан да мекашин, мақсад инами чизаш мебурад. Аз ма шумо нишон метам. Нигоҳ кунӣ бародарам. Инамиш инами чизаш мақсад да танаи чӣ меояд, да танаи розетка медура, иниш уже снимат мешава. Ана ки барои чӣ снимат нашава, аз ма шумо мефаҳмонам. Нигоҳ кунӣ бародарам. Шумо ҳатман анаме резина да инамиҷа баҷиқен. Дидед? Баҷиқиш тоби кашиде набиёяд. Анамехе як резини инами материали ҳамира мақсад ҳаминҷа баҷиқе ки вақти кашидан ҳамин пластмассаки ки надата наша инами чӣ нашава. Оз мо удилите тайёр кардем. Гуфтам ҳамин роҳа ба шумо бифаҳмонам ки шумо хеле мисол шата нахӯрен, ҳамахе чизои безеб дар шумо рӯҳ надиҳад. Ана дӯстон, ҳамин мавзӯи мо дар бораи инами вилка буд. ҳатман подписатся ва лайка фаромӯш накунед ки мо наворои хуб ба шумо пешкаш кунем. Раҳмат бародаро, зинда бошед.